Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракату. Бародарон, видеои имрӯзаи мо ай эскаватор подгрузчик Caterpillar. Обзор даруни кабин. Ҳама кнопкаҳоша имрӯз мефаҳмонем ва кадомаш чӣ рола бозӣ мекунад. Иншоаллоҳ ҳозир мебинем. боварӣ дорам ки ҳама уже мефаҳмем ки ҳамира сини пеш мекунӣ, пеш меравад, сини ақиб меравад. Дар ҳарфи намобайнаш мемунӣ, дар ин ба англисӣ халастой мешавад. Шарт нест бародаро ки ҳар як пеш ақиб рафтан ҳамин скорс бизанен чикнен. Дар кор нест. худ сеюм скорс боша, дуюм скорс, якум скорс боша, ҳамун чандум скорс мондагӣ боша, ҳамир ақиб мекунӣ, ақиб меравад, пеш мекунӣ, пеш меравад. Скорсҳош бародаро, ранги мошини майда. Якум скорс мусипления кнопка дорад. Дуюм скорс, сеюм скорс, чорум скорс бародаро. Вақте ягонҷа планировка карданӣ мешавен, мисол ягон чиза кош, ягон чиза мебарен, меёрен дар дуруни ягон стройка, ҳамин дуюм скорс мезанӣ. дар дуруни стройка ҳамин дуюм скорс фақат коркаран мегирӣ, ягон ҷои ташвиш нест. хайша фаҳмидем бародаро. Ин кнопкаи дар иҷаша аварениш. Бародаро аварени. Кнопкаи дар иҷа ҳастак. ҳамат боварӣ дорам ки медонем, бо як бор дига мефаҳмонам. Габаритер. Нигоҳ кунед, кнопка уже чиё гирён шудан. Бародаро як бор меҷиқиш, стопҳои ақиб гирён мешаванд. Габаритер. аҳамиятен ай пеш камтар гирён мешаванд. Тамом ай пеш ҳамин қадар гирён мешавад. ҳозир дуюм положение дорад. Бо дуюм бора меҷиқемаш чанд қадар нишон чи равшанӣ мекунад. ина бародаро бо як бор дига меҷиқемаш. ҳозир мебинем ки чанд қадар бо чӣ дигаргунӣ шид. ина бародаро дигаргунӣ бо хушрӯтар равшанӣ мекунад. ҳозир бо дальний ближний да мемонемаш. ҳозир хел ближний да мондагӣ ай. Бародаро барои дальний мондан чӣ хел мекунӣ? ҳамин дворника ключат мекунӣ ку ҳамин мондагиай бо дар дальний ближний. Мисол ҳама ту уже мефаҳмед. Нигоҳ кунед, уже дар сини поёнаш мекунӣ, уже дальний мешавад. ина бародарҷоно, бо метавонед ки дур ягон чиза, мисол ягон раи трасса мебуред, мисол аюси мошиное ки против движения меоянд, мисол бисёраш ҳамин хел фарошу яхеле кардагианд ки мумкин бисёр касоро чашмоша мезананд. ва шумо метавонед шумо ҳам намхел дар дальний монед ки ягон чӣ нашавад. боварӣ дорам ки иншоаллоҳ фаҳмидед. Дальний ближний. ай дигараш сар мекунем. Кнопкаи бараш дар ҳастак, уже ҳамат медонед ки ин сигнал ай. хай шоткаи пеша. Шоткаи пеш. Якум положение, дуюм положение. Якум положение, дуюм положение. Кнопкаи дар иҷаша амо обш мереза. Обш мешапа юсун дар лабавой. Дальшиш. Ин кнопкаи ҳастак бародаро, боварӣ дорам ки бисёр дар бисёр ҷо мерем. ҳамин хел худам шудагиам ки вақте ай хотира мебоя, ҳамира пеш мекунам, ақиб мекунам, трактор ягон ҷо намеравад. фромӯш мекунам, ягон бор ҳамира ключат мекунам. ҳамин агар гирён боша, сирх нишон метавад. Мекушиш, мемрад, сирх нишон метавад. Значит, ақиб ягон ҷо трактор намеравад. ҳамин хел дар халасой мешинад вақте кнопка гирён бошад. хеле кнопка ҳамин бигем роли мусипления, ҳамаш бигем як чӣ ай. ҳамира меҷиқӣ, мисол скорс мезанӣ, как будто ки ҳам хел роли мусипления бозӣ мекунад. ҳамиам просто вақте ки мисол заводидам агар трактор боша, дар ми скорсаш мон, ирани биҷиқ кнопкаи скорса нозада, серано скорс медрояд.
ҳамин рола бозӣ мекунад ишам бигем бо иам чизи хубае барои мисол ягон кас дар даруни трактор намефаҳма ягон ҳайка ё ягон кӯдаки майдай ҳамирани меҷиқӣ тракторан заводид боша бо и безопасне бо медуни ки як чизи хуб аста ки агар ирани бифаҳмонишам ақлакӣ кина пешам кина медуни ки кнопкара ҷиқидагӣ мумкин наравад трактор ҳамин хел бародаро хай аиш чанд бор 2 бор 3 бор даже видео кардагиам якм бор меҷиқен 4 колеса тормуз кор мекуна дим бора меҷиқенаш передок колесои пеш да кор медроянд то хурданда мисол уже мефаҳмонем ай кнопка якм ира бисёр уже медонем ки спирала барои мисол минусовой боша меҷиқиш 15 секунд ҳаминқадар мешини то мети уже заводид мешава агар ай касе кор куна ҳамиш кор накуна хай ба дига условияш мекуни мисол барое ки заводид шава диюмаш уже суратша бинем уже ҳаматон мефаҳмем ки мигалка мисол меҷиқиш мигалка гирён мешавад диюмаш якм положени 2 фари пеш гирён мешавад якмаш диюм бор меҷиқиш уже 4 фари пеш гирён мешавад дигари кнопкаш ҳамиам ҳами хелай якм бор меҷиқиш 2 таи фари ақиб гирён мешавад барои задни кош кор кардана диюм бора меҷиқиш 4 фар гирён мешавад иш осонае ҳаматон уже мефаҳмем ки сини пеш мекунӣ мисол агар ҳамин тарафи сирх полни то додагӣ бошад значит печка гирён мешавад печка агар ҳамира тарафи кабуд полни мисол то дед полни сини тарафи кабуд исмш мекунӣ кондитсионер включат мешавад уже тобистон дар кор мешавад ҳамин хел хай якм положени диюм сеюм положени мисол нигоҳ кунед ки печка гирёнай якм положени диюм сеюм положени вообще-то ягон чиза намешнавем барои ҳамин хай мешнаведе просто овози баланд мета сеюм положениш медонам ки дар корам намешавад нами якм диюмаш 100%. И кнопкаш бародаро шуткаи ақиб дворники ақиб лабовои ақиба тоза мекуна якм бор меҷиқиш уже да кор медроя меҷиқиш мешини об мешапа ҳамун лабовои ақиба ҳамин хел ай бораи кнопкаш бародарҷоно гуфтагием ки блокировка каретки задни коша ҳуй мекуна мисол нигоҳ кунем бародаро ки ҳозир нигоҳ кунем бародаро ҳамира меҷиқам сирх нишон мета не бародаро айҷа блокировкара ҳуй мекуна кнопка сирх агар гирён боша айҷа ҳуй мекуна барое ки мисол задни кошози даи тарафа ку мегӯй мисол ҳамиҷара бикани нигоҳ кунед мегӯй ҳамин тарафа барои ягон мисол кабел кандан дар кора не ки ҳамин хеле меғалта ки мегӯянд ки ай усм бикан ягон возможно неста ки мисол трактора ё исм бигардони ай усм бикани дар кор мешавад ки задни кош стрела и тараф бигардони хай кнопкара гирён мекунӣ ранги дав видеои пешина иншоалло ҳамаша фаҳмондам каротки асна коша исм то метен аи тараф мемонен ҳамхе талкат мекунен исм омад аи тараф коша аи тараф ки монди мисол мегӯй ки ҳамин тарафа меканам баъд кнопкара аиҷа мекишӣ ҳозир ҳамин хел мисол монди ба коша аи тараф чӣ хеле дахуда удобнай уже и мекишаш уже тамом маҳкам мешавад дар онҷош ягон сон дига намеҷинба бояд чиш фаҳмонам бародаро хайш уже маълумае ки газа бланда пас мекунӣ рӯшнои газ хай лапҳои задни аммо лапҳора мефурора сини пешу мекунӣ ҳардуша
мефрора шуд, трактора мебардора, сини хидл мекунӣ, уже маҳкамшо мекуна, сини болошо мекуна. Мисол ҳама вақт куҷоям ҳайкунӣ рафтаниям шиден, пеши ҳамун куҷое рафтан ябора меёра сини хидл кардан дар кор, ки бисёр ба поё ҳамхе аҳамият додаги ҳастам. Оҳиста оҳиста хамидан мегиранд хушо. Барои ҳамин тез ҳамёра ҳамхе кардан дар кор. Хай мефаҳмонем бо ҷоша бародаро. Ин кнопкаи ҳастак сини болош ки мекунӣ, мисол ҳамин чира пеш мекунад сиделния ақиб, барои шумода удобно шавад. Хайиш уже ҳамун сураташда маълуме ки значит сидельни тоғ мехӯра бародаро. иш бародаро ай замокай ира мебардорӣ. вақте ки бардоштиш бародаро, аюҷа кручока ҳуй мекуна задни коша. Чӣ гуфтанем бародаро? Задни коши ҳами эскаватор-подгрузчик Caterpillar бигем пашти қариб ки ранги ҳами GCBI. Просто и нигоҳ кунед бародаро. И просто пилусавояй GCB XI Крейс ин хела и пилусай мисол и хел омадаги и хелай GCB XI. мисол ай мо сини истнаш мекунӣ, сини тарафи дасти росташ мекунӣ, кош ҳуй мешава. ай GCB камтар и угл мекунӣ, угл ай ӯ кор мекуна угл. Просто шумо ҳами як бор аҳамият ден, ягон ҷои қиynӣ надорад. ҳамин видео мондагиам дар канали худам управление задни кош. Просто ҳамира сини истнева камтар углаш мекунӣ, камтар ҳами угл. Мисол уже кошо тӯшидан мегирад, сини истн то мехӯра. Мисол и углаш мекунӣ, и углш ки кай кош маҳкам шидан мегирад, сини истн меяд. Мисол и угл ҳами угл кардани истн мисол сини истн кардан кошо сини тарафи дасти чап то мехӯра, тарафи дасти рост то мехӯра. Сини истн угл кардан, сини истн тарафи дасти чап кош то мехӯра, мисол маҳкам мешава. и углш кунӣ, агар кош мехамба, замин мехамба полни, и углш кунӣ, коша уже мебардора. ричаки тарафи дасти рост, ҳамира мисол ай мо сини хидм мекунам, ҳамихе пилусавой кош ай мобайн меояд да и мечаспа. Мисол шумо ай GCB X мекунен, чӣ хеле гуфтам, истн мекунен ки ай мобайн кош биёяд да танаи стрела часпа. ин хел ӯ углш мекунӣ, ай мобайн ҳуй мешава, ай мобайн ҳами кош ай ҳами танаи стрела ҳуй мешава. Мисол и хелаш мекунӣ, и углш мекунӣ, кош бародаро ҳуй мешава, углш ки кай ҳуй мешава. сини и углш мекунӣ, сини и угл кош ҳами хел маҳкам мешава. бародаро ин например ҳам хел гуфтам ки просто кадиме да GCB мисол ягон ҷо кор мерен, агар опитам надошта бошен, и хелай пеши хутун нарена, хай ягон фоида барасатон ин видео ки камтар хатъяби да и тракторам ягон корам накарда бошен, ё ки мақсади корту да и тракторам набошад, хатъяби як чизи фоида барасада шумо. хай иша уже ҳаматон медонем бародаро ки уже иш чия чи нестак. мегардем ай тарафи бо рул, мегем ки ай тормуз чира фаҳмонам ҳуй мекунем тарафи калесаи рост, дасти рост, тормузи рост, калесаи тарафи дасти рост қарор мекунад. ай чап калесаи тарафи дасти чап. мисол да трасса мебироен, бо хубае ки инера маҳкам кунем бародаро.
инайра маҳкам кунӣ бо зурай хайша ҳамат медунем ки меҷиқи рул бай синхта меоя чӣ хеле да хеле комфортния ҳамо хелеш мекунӣ просто беҳад удобная ки ами эскаватор-подгрузчик Caterpillar IGCB дай поёнша просто меқаби бояд дастигар магарим ҳами чира рула сини худат каши и чёткай мисол меҷиқиш будкикай ҳамира ҳамта меҷиқи бо меравад ҳанай ҳамҷа ҳами хел бародаро иш боварӣ дорум ки ба ҷош камда таи полики ина ҳеҷ газай хай ҳамату боварӣ дорум ки медонӣ хай бардачок ягон ҷои нофаҳмигиш нестак хай ай скорс фаҳмиден иншоаллоҳ ай кнопкаи да ричаки кош меоя бародаро ҳами хеле аст ки и мисол вақте ки ягон мошина боркунӣ мешен беҳад удобное зурай меоен хеле халасоӣ намекунӣ ҳами кнопкаро меҷиқин коша мебардорӣ холӣ мекунӣ боямда пеш ҳай кардан дар кор мешавад бо ҳуиш мекунӣ боя бур меҷиқиш ёрдами зур метавад чизи хубае хайш боварӣ дорум ки уже ҳамат медонен ягон ҷои нофаҳмиш нестак чӣ гуфтанем бародаро раҳмати калон барои дастгиритон ҳеҷ боварӣ надоштам ки дар хел муддати кӯтоҳ 1000 подписчик мекунем ай ҳаматон миннатдорам иншоаллоҳ мо ҳамавақт дуогӯ ҳастем дар ҳаққи ҳама мардуми ғариб дар ҳаққи мардуми мусулмон хай чӣ то гуфтанем раҳмати калон барои дастгириётон кадумеда агар желанӣ бошад лайка мунен мисол подписатсия кунен иншоаллоҳ бо ай пеш бо видеои ништирак мешавад ба хости аллоҳ худованд нигаҳдортон боша паноҳи аллоҳ